духонагаи фурӯшӣ дар Гипразем маҳаллаи Навбаҳорда ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, ҳозир суроғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф деҳқонбозори Гипразем, бозори Вориси Сомон, мактаби 91, дар ин ҷо бошад заправкаи Тоҷирон, аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор, аз ин тараф бошад маҳаллаи Навбаҳор. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои Истиқоматӣ. аз 6 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум ошунаш ҷойгир аст. ман ҳамин хона мебошад. ворид мешавем. духонагаи пурра аст, яъне сета треза дорад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошуна иборат аст. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ занзара пурсон шавед. марҳамат наворона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона бошад. роҳраваз дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳамон, ошхона, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб. аз ҳоҷатхона бо ҳамон шурӯъ мекунем.